салом алейкум, хуш омаден, хушбахт бошен, сиҳату саломат бошен. Касонеда ки канали монетизация дар корай, якта канали монетизация дорем, 1235 дона подписчик дора, монетизация дора, қариб 2 доллар кор кардагиай бародаро. Канал ягон дифег надора, нархи канал 25000 рубл. касе харидорӣ карданияй, номерое ки дар экран дида истодаи бародарҷон, имо ватсап гиронай, имо ватсап дора. пас а ютуб бухоҳӣ ки сум кор кунӣ, ҳамин канала мехарию, ҳамин канала пеш мебарӣ, видеота мепартоӣ, ягон идея мекунӣ, видео мекунӣ. Агар идея надошта бошӣ, мо ба шуморо идея придумуд мекунем, идея метемтон, метонен ҳамун роликора бисозену дар ютуб партоен. кори шумо чие бародаро? Фақат идея, видео, значок дар ютуб партофтан. ҳар рӯз чанд видеое метони партофтан ки тамом просмотр биги сума кор ку бародар. Немиқа корай, детски корай. агар ҳамин корора ки натонӣ, ма қайти шумо чӣ гап бизанам дига? ба худо айбай. видео карда натонӣ, видео партофта натонӣ дар ютуб, айбай. хайр намедонам, ма шуморо ма 10 канал дорам, ҳар рӯз ҳар як канал дар як видеоӣ мекунам, мепартам. хайр сум кор кардаестам. хостум ки як мусалмони мо, як бандаи мусалмони мо ҳам соҳиби як даънун шава, сум кор куна. агар ягон кори бад карда бошам, дар комментария бинависен. охир на самом деле просмотр сум кор карда мешавад дар ютуб, агар ки видеот просмотри нағз бигирад. пас ҳамин шанса ман ба шумо метум ки марҳамат кор кунен. ҳамин қасари сол ягонтара намегуфт ки дар ютуб сум кор карда мешавад. ман ҳамин информатсияра ай ҳама мепурсидам, ишка ҷавоб намедод. ҳозир рӯзе омадааст ки ман ба шуморо ҳамира нишон метам, доказат мекунам ки дар ютуб сум кор карда мешава бародаро. майлаш хай, видеоро дуру дароз намекунем, яке просмотр бисёри бад мегирад, сум бисёри бад кор мекунам. ана ҳамаto ба худо меспорам. касе канал харай, номероро дар экран дидестен, имо ватсап занг мезанен. пока-пока.